дар донишгоҳи давлати ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон маҷлиси тантанафӣ ва конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон иҷлосияи тақдирсозии миллат ва рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. Сароғоз ректори донишгоҳ Шарифзода Муъмин Машокир меҳмононро хушомадед гуфта ҳамагонро бо ин санаи фархонда табрику таҳният гуфт. Дар идома намояндаи мақомоти иҷро кумитаи давлатии вилояти Соғ баромад намуда аз рӯзҳои сахту сангини солҳои 1992 ёдовар шуд. Баён дошт ки иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон рӯйдоди воқеан таърихӣ мебошад, зеро маҳз дар ҳамаи иҷлосия тақдири ояндаи давлату миллати тоҷикон тарҳреза гардид. Аллакай аз гузашти иҷлосия 30 сол пурра гардида, Тоҷикистон дар ин муддат ба як кишвари собиистиқлол, дунявӣ ва ягона мубаддал гардид. баргузории иҷлосии 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон низ яке аз саҳифаҳои заррини таърихи навини соҳибистиқлолиамон ба шумор рафта, нақши он дар бунёди давлати миллӣ ва шинохти миллат хеле бузург мебошад. маврид ба тазаккур аст ки баргузории иҷлосии сарнавиштсози миллат дар саҳифаҳои таърихи миллати кӯҳанбунёдамон бо ҳарфҳои заррин сабт хоҳад шуд, зеро маҳз иҷлосии 16 шӯрои олӣ ба давлатдории навини тоҷикон замина гузошт. қонун ва санадҳои меъёрии ҳуқуқиро қабул кард ки рукни давлатдориро муайян ва таҳким бахшид. Сипас раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Соғ Зуфар Исмоилзода баромад намуда гуфт ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз соҳибистиқлолӣ амалҳои гуногун рух доданд ки онҳоро амалҳои монеи рушду нумӯи истиқлолият номидан мумкин аст. Беҳтарин ва муҳимтарин амал баҳри Тоҷикистон ин баргузор гардидани иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати 12 мебошад ки санаи 16 ноябри соли 1992 дар қасри арбоби шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Дар он шабу рӯз роҳбарияти нави Тоҷикистон пас аз омӯзиш ва таҳлили ҳамаҷонибаи вазъият бо мақсади раҳоии кишвар аз буҳрони сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ кори мақсадноку самароварро оғоз кард. Иҷлосияи 16 дар таърихи халқи тоҷик ҳамчун гардиши куллӣ ба сӯи хотима бахшидан ба ҷанги бародаркуш пойдории миллати тоҷик маҳсуб меёбад. барои чӣ дар Тоҷикистон амалиёте ки хеле нақшҳои барвақт кашида буданд, барои чӣ ба муваффақият ноил нагардид? ва дар ҳамон ҷо якнун албатта мо ҳамин чизро мегӯем ва дар ҳамон ҷо навиштагӣ ҳам ҳастанд. шояд ки таҳлил кардагианд гуфтанд ки якумаш ин ки миллати тоҷик миллати сулҳофар, миллати муттаҳид, миллате аст ки аз қадиму айём барои ҳимояи мардуми буми худаш он қадар нобиғао, он қадар саркардао, он қадар шахсиятҳои бузургро додааст. ва дуюм аз ҳама муҳимтараш дар ҳамин давраи мушкилтарин ба сари халқу миллати тоҷик роҳбаре омад ки аз ҳар ҷиҳат нотарс, далер, тавоно, хиратманд, дурандиш, ватандӯсту бомаърифат омад. маҳз бо роҳбарии ин шахси бузург иҷлосии тақдирсози миллат шурӯъ гардид ва давлати тоҷик ва умуман халқи тоҷик аз парокандагӣ наҷот ёфт. ҳамчунин дар идома вакили иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон хотираҳо аз лаҳзаҳои иҷлосия нақл намуд. Сипас маърузҳо аз ҷониби устодону профессорони донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академик Боҷон Ғафуров ироа гардид. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.